имрӯз 6 июл аст ва ман Шалои Гулхоҷа тозатарин хабару гузоришҳоро аз студияи марказии Радиои Озодӣ муаррифӣ мекунам. Дар барнома ин мавзӯъҳоро дорем. наздикони полковники фирорӣ Гулмурод Ҳалимов аз президенти Тоҷикистон дархост намуданд ки писари калонии ӯро афв ва аз зиндон раҳо намояд. мо такя ба шумо дорем ва эътимод ба шумо мекунем ки шумо бародари моро афв кунед ва ӯ яъне ки дар хонадони мо як такягоҳи мо буд. мо касе надорем ки моро хӯронаду пӯшонад. сокинони ноҳияи Восе дар бораи куштору боздошти наздикони Гулмурод Ҳалимов маълумоти зиёд надоранд. ва маскунони маҳаллаи айнии канори Душанбе аз он нигаронанд ки аснои тавсияи фурудгоҳи низомӣ варзишгоҳашонро аз даст медиҳанд. президенти Тоҷикистон аз раванди кунди иҷрои тарҳи Касаҳазор интиқод кардааст. Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамоиши чоргона рӯзи 6 июл дар шаҳри Душанбе гуфт, бинобар таъхир дар ин тарҳ кишварҳои аъзо ҳар сол дар маҷмӯъ беш аз $500 миллион зиён мебинанд. ҳамоиши чоргонаи Касаҳазор субҳи имрӯз дар бустонсарои президенти Пуғус воқеъ дар дараи Варзоб оғоз шуд. Дар ин ҳамоиш раиси ҷумҳурии Афғонистон ва нахуствазирони Покистону Қирғизистон ширкат доранд. тарҳи Касаҳазор ки ниёзҳои Афғонистону Покистонро аз ҳисоби барқи Тоҷикистону Қирғизистон бароварда месозад, бояд тибқи нақша дар соли 2018 ба истифода дода шавад. дирӯз дар остонаи ин нишаст мулоқоти Эмомалии Раҳмон бо Навоз Шариф, нахуст-вазири Покистон сурат гирифт ва амнияти минтақавӣ аз мавзӯи меҳварии гуфтугӯи онҳо буд. дирӯз пайвандони Гулмурод Ҳалимов сарҳанги фирории тоҷик ба Радиои Озодӣ гуфтанд ки додгоҳи шаҳри Душанбе дар нисбати писари ӯ Беҳрӯзи Гулмурод ҳукми худро содир кардааст. ба қавли наздикон Беҳрӯз дар моҳи апрели имсол боздошт шуд ва дар моҳи июн муҳокимаи додгоҳиаш анҷом ёфт. Мирзонабии Холиқзод дар ин бора гузориш медиҳад. додгоҳи шаҳри Душанбе Беҳрӯзи Гулмурод фарзанди полковники фирорӣ Гулмурод Ҳалимовро ба 10 соли зиндон маҳкум кард. тавре мақомоти додгоҳи шаҳри Душанбе ба Радиои Озодӣ гуфтанд, вай ба 2 моддаи кодекси ҷиноӣ, яке зархаридӣ ва дигар кӯшиши ҷиноят айбдор дониста мешуд. мақомоти додгоҳи шаҳри Душанбе гуфтанд ки дар мурофиа ки дар моҳи июн баргузор шуд, ҳарчанд пӯшида сурат мегирифт, вале наздикон пайвандони Беҳрӯзи Гулмурод ширкат доштанд. Беҳрӯзи Гулмурод писари калонии Гулмурод Ҳалимов аз зани аввалаш Назокат Муродов аст ва аввали моҳи апрел дар ноҳияи Варзоб дастгир шуд. наздикони Беҳрӯз мегӯянд ки ӯ ба тиҷорати хурд машғул буд ва ҳамин ҳисоб зиндагиашро мегузаронид. пайвандони Беҳрӯзи Гулмурод моҳи май дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфтанд ки аз қасди сафари ӯ ва он чӣ ки мақомот мегӯянд хабар надоштанд. Беҳрӯзи 18 сола зимни бозпурсӣ ба муфаттишон гуфтааст ки ҳеҷ гоҳ бо падараш мустақим иртибот надошт ва то замони боздошт аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ва тавассути афроде ки худро дӯстони Гулмурод Ҳалимов муаррифӣ мекарданд аз ҳоли ӯ огоҳ мешуд. Назокат Муродова модари Беҳрӯз Гулмуродов рӯзи 6 июл дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт ки дар рӯзи эълони ҳукм ӯро даъват карданд ва ӯ дар мурофиаи ниҳоӣ ҳузур дошт. вай бо норозигӣ аз ҳукми додгоҳ гуфт ки писараш худро айбдор ва ба гуноҳи падараш ҳамроҳ намедонад. Назокат Муродова гуфт пас аз ифтитоҳи парванда алайҳи Беҳрӯз додгоҳ аз онҳо хоста буд ки вакили дифоъ бигиранд, аммо бинобар мушкили молӣ натавонистанд адвокат бигиранд ва аз ҳукми додгоҳ ба зинои болоӣ шикоят баранд. хоҳари Беҳрӯзи Гулмурод дар суҳбат ба Радиои Озодӣ аз президенти Тоҷикистон хоҳиш намуд ки дар нисбати бародараш ки ба истлоҳ ноновари хона аст афро татбиқ кунад. аз озодим онро маҳрум кардан, онро афв карда аз зиндон озодаш кунад ва ман мехоҳам ки аз ҷаноби олӣ ки мо такя ба шумо дорем ва эътимод ба шумо мекунем ки шумо бародари моро афв кунед ва ӯ яъне ки дар хонадони мо як такягоҳи мо буд. мо касе надорем ки моро хӯронаду пӯшонад. баъд аз рафтани падар сукути хонадони мо буд ки моро мехӯронду мепӯшонд, яъне ки як сояе буд дар хонадони мо. мо дар ҷомеа ягон гуноҳе надорем. падари мо гуноҳ кард, бояд гуноҳи худро ба дӯш бигирад ва мо гуноҳи падарро кардаро ба гардан намегирем. ба 10 сол маҳкум шудани Беҳрӯз Ҳалимов дар ҳолест ки 2 рӯз пеш дар як задухӯрд миёни кормандони полис ва наздикони полковники фирорӣ Гулмурод Ҳалимов дар ноҳияи Восе 4 хишованди ӯ кушта шуданд.
тавре мирзонабӣ холиқзод ҳам ишора кард қаблан манобеъи радиозодӣ гуфтанд ки дар як задухурд бо кормандони полис шаби 4 ба 5 июл дар ноҳияи Восе 4 хешованди Гулмурод Ҳалимов кушта ва 3 тани онҳо Али Комил ва Назир Ҳалимовро боздошт шуданд. пас аз пахши хабарҳо дар бораи даргирӣ ҳамкори мо Орзуи Карим ба макони ҳодиса рафт. дар суҳбат бо ӯ сокинони ин маҳал аз ҷой доштани задухурд изҳори бехабарӣ карданд. ҳукумати ноҳияи Восе ба озодӣ тасдиқ карданд ки задухурд дар ҳудуди ноҳия дар деҳаи Ибрат сурат гирифтааст, наздик ба кӯҳи Хоҷа Муъмин ки мардуми бумӣ кӯҳи Намак мегӯянд. деҳаи Ибратӣ дар 25 километри марзи Афғонистон воқеъ аст. дар ин задухурд 4 нафар аз наздикони Гулмурод Ҳалимов кушта шуданд. ҳамзамон 1 нафар корманди полис ҷароҳати сангин бардошта дар беморхонаи марказии ноҳияи Восе қарор дорад. сокинони бумии деҳаи Ибрат ки ба ин кӯҳи Хоҷа Муъмин хеле наздик ҳастанд мегӯянд ки танҳо овозаҳоро шуниданд ки инҷо як задухурд сурат гирифта ва 4 нафар кушта шудааст. میگن که در طرف شما چی گپ بود؟ میگم ما درک نداریم. چی میپرسن تون؟ چی میپرسن؟ میپرسن که میگم اونجا چی گپ خبرش شده چی گپ بود میگم اونجا میگم ما نمیدونم ما درک نداریم. ما بشنویم جا تلخکم میشه میشنونی نمیومدیم ولی. اما در مورد بلند شدن صدای تیر و مشاهده کردن نظامی ها خبری ندارند. ندیدم نمیره. ما پدوان. شما که به این کوه نزدیک هستید مثلا شاید بیشتر شما پیش از همه احساس کنید صدای تیر و این چیزا رو. ندیدم. چی شنیدید برای این آوازا؟ هیچ. بیمارخانه ناحیه واسه که اونجا انور حسینов یک مسئول پلیس بستری است زیر نظارت شدید کارمندان پلیس و امنیت قرار دارد. او از نفرایی بود که در عملیات کشته شدن 4 برادر گلمراد حلیموف شرکت کرد. دکتران میگویند که پاسبان‌هایی که اونجا حالا قرار دارند از 4 نفری هستند که در اون عملیات شرکت کردند. در قفس سینه‌اش کار زدند. نزدیکانش میگویند سلامتیش خوب است. زیر نظارت پزشکان ناحیه واسه قرار دارد و صحبت کردن با او امکان نشد. مقامات میگویند که چندی از نزدیکان حلیموف بازداشت شدند و بازپرسی آنها ادامه دارد. رو می‌آوریم به موضوعهای دیگر. روز پنجشنبه در وارشاوا پرزیدنت آمریکا دونالد ترامپ با پرزیدنت پولشا و یولایستان اندژی دودا ملاقات کرد. قصر سفید با اشاره به نزدیکی جغرافی پولشا با روسیه میگوید آمریکا صداقتش به حمایت از اعضای پیمان ناتو را نمایش خواهد داد. بعد اشغال نیم جزیره کریم از سوی روسیه در سال 2014 کشورهای اروپای مرکزی و شرقی از سلطه‌طلبی روسیه نگرانند. امریکا به حفظ نظم و ثبات اروپای مرکزی و شرقی صادق است. ما با پولشا عکس‌العمل بر رفتار ناآرام کننده روسیه را بحث می‌کنیم. ما از آن خوشحالیم که پولشا با اجرای عهده‌داری‌های مالیه‌اش در نزد ناتو به هر عضو دیگر این پیمان همچون نمونه خدمت می‌کند. اظهارات ترامپ پیش از ملاقات رهبران کشورهای اروپای مرکزی و شرقی و هم مروجیت تلویزیونی او به مردم پولشا صدا داد که همین حالا پخش زنده این گزارش در سایت آزادی جریان دارد. در این سخنرانی پرزیدنت آمریکا از اتفاقچیان اروپایی دعوت کرد که همراه با آمریکا بر ضد تروریسم افراطی اسلامی قیام کنند. روز 7 ایول قرار است ترامپ در هامبورگ با پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین در چارچوب نشست سران کشورهای گروه 20 گانه دیدار و گفتگو کند. برنامه را ادامه میدیم. روز پنجشنبه عبدالعزیز کومیلов وزیر امور خارجه ازبکستان در توشکند گفت که کشورش مخالف ساختمان نیروگاه راغون نیست، اما این ساختمان باید با نظر داشته منفعت کشورهای منطقه صورت گیرد. این نخستین بار است که یک مقام بلندپایه ازبکستان درباره طرح راغون به این لحن صحبت میکند. در گذشته حکومت اسلام کریمov میگفت که خطر رخنه‌شوی سربند راغون و احتمال سر زدن فاجعه اکولوژی میتواند نه تنها به تاجیکستان بلکه به کشورهای دیگری منطقه هم تأثیر منفی گذارد. تا انتخابات پرزیدنتی قرقیزستان که 15 اکتبر برگزار می شود کمتر از 4 ماه دیگر باقی مانده است. قرقیزستان از یگانه کشور در آسیای مرکزی است که پیوسته زنان برای صاحب شدن به کرسی پرزیدنتی داوطلب می شوند. این دفعه نیز در روی خط نامزدان به مقام پرزیدنتی اسم 2 زن ثبت نام شده است. هرچند امکانات مالی زنان محدودتر است ولی آنها باور دارند که مردان به هنگام آوازدهی برتری را با آنها خواهند داد. در گزارش نوبتی می بینیم که رقابت زنان داوطلب در قرقیزستان چی ویژگی ها دارد.
Актуальный вопрос, который сегодня возникает практически у всех избирателей. рита карасартова пинҳон намекунад ки маблағи ширкат дар интихоботи президентиро шавҳараш ба ӯ додааст. ҳар номзад бояд ба миқдори $1 миллион ки тақрибан $15,000 аст гаравпулӣ пардозад. рита карасартова мегӯяд ин маблағ пасандози оилавӣ буд. ӯ ҳатто ба ман ҳушдор дод ки ба кӯмаки баъдӣ умед набандам. яъне ӯ гуфт ин кӯмаки ман аст ва маблағе ки дӯстонам тавонистанд ҷамъоварӣ кунанд. дигар ба худат вобаста аст ки чӣ гуна метавонӣ дили мардумро ба даст орӣ. маблағи боқимондаи зарур барои таблиғот, сафар ба минтақаҳо ва сарфҳои ташвиқотиро карасартова ният дорад аз афроди хайрхоҳ ҷамъоварӣ кунад. ӯ кайҳо ҳисоб карду тасмим гирифт ки барои фармоиши лавҳаҳои тарғиботӣ ва таблиғоти интернетӣ пул сарф намекунад. вақте мо бо тарғибгарони мухталиф суҳбат доштем, онҳо гуфтанд ки барои таблиғ дар шабакаи фейсбук ва танқиди ҳарифон бояд гурӯҳҳои махсус ташкил карда шавад. барои ман ин қобили қабул нест ва ман намехоҳам барои ин кор касеро кироя кунам. Если у меня народ есть, они сами меня будут поддерживать, я не собираюсь нанимать за деньги таких людей. барои расидан ба мақоми президентӣ дар қирғизистон як зани дигар низ мубориза мебарад. ӯ комила шаршикеева собиқ вазири маориф аст. ин номзад барои пешбурди маъракаи қабл аз интихоботиаш умуман маблағ надошт. мен o'zim азр росташро гӯям, ҳоло ман миқдоре аз пулро қарз мегирам. дар сурате ки агар маркази интихоботӣ маблағи гаравпулиро зиёд кунад, он гоҳ гурӯҳи ташаббускор аз интихобкунандагон кӯмак дархост мекунад. бо вуҷуди он ки занони номзад назар ба мардон аз лиҳози иқтисодӣ имконоти камтар доранд, вале аз нигоҳи шаршикеева занон метавонанд раи бештари интихобкунандагонро дар кишвар ба даст оранд. фикр мекунам занро дастгирӣ мекунанд, чунки дар таърихи мо аллакай занони президент буданд. ҳоло ман дар роҳ бо як таксирон суҳбат доштам. ӯ дар бораи Қурмонҷон Датку шахсияти таърихӣ ёдовар шуд. ҳамин гуна дар таърихи муосир вақте Роза Отунбоева аз вазифа рафт, ягон хел моҷароҳои коррупсионӣ набуд. то ҳол барои ширкат дар интихоботи президентии Қирғизистон 11 нафар пешбарӣ шуданд. феълан дар байни онҳо 2 зани номзад аст. қарор аст интихоботи президентӣ дар Қирғизистон тирамоҳи имсол баргузор шавад. дар чорчӯби иқдоми васеъ намудани масоати фурудгоҳи низомии айнӣ дар канори шаҳри Душанбе аллакай манзилҳое ки дар ин ҳудуд қарор доштанд кӯчонида шуданд. вале то ба ҳол сарнавишти майдони варзишӣ норӯшан аст. Амриддин Олимов ин мавзӯъро таҳқиқ кард. фурудгоҳи низомии айнӣ то 250 гектар васеътар мешавад. хатҳои парвози онро барои нишасту бархости тайёраҳои низомӣ созгор мекунанд. 400 оиларо аз заминҳои атрофи фурудгоҳ мекӯчонанд. ҷавонону наврасони шаҳраки Навобод изҳори нигаронӣ мекунанд ки дар пайи ин босозиҳои фурудгоҳи айнӣ аз ягона варзишгоҳ маҳрум мешаванд. ман тарафдор ҳастам ки ин стадионро аз мо кашта нагиранд ки мо дар онҷо ҳамин қадар ҷой барои футбол бозӣ кунӣ дорем. ба гуфтаи сокинон ин варзишгоҳ 35 соли ахир ҷои бозиву фароғат ва машқи фарзандони онҳо аст. онҳо мегӯянд тасмими мақомотро дарк мекунанд, аммо бо маҳрум шудан аз варзишгоҳ дигар ҷое барои машқи фарзандонашон нахоҳанд дошт. дар маҳаллаҳои атрофи варзишгоҳи назди фурудгоҳи айнӣ қариб дар ҳар оила як футболбоз ҳаст. шабона дар моҳи шарифи рамазон то саҳар то вақти хӯроки бигӯем ки ҳамон сабҳонаи моҳи шарифи рамазон мардум бозӣ мекарданд. ҳамин қадар мардум мухлиси бозианд. Мунаввара Азизова муаллимаи мактаби деҳаи Кушониён ва раиси занони маҳалла мегӯяд, атрофи биноҳои серошёнаи истиқоматии ин маҳалла ҷои қариб холие барои бозии кӯдакон намондааст. ӯ мегӯяд ҳоло занони маҳалла аз он нигаронанд ки баъдтар ба мушкилоти дигар муваҷҷеҳ мешаванд. мо ҳамин қад ҷое дорем ки фарзандомон бозӣ мекунанд. ман намедонам дигар ичхе каден гирифтем мо ҳайрон. соли пеш мақомот гуфтанд барои васеъ кардани майдони фурудгоҳ бояд хонаҳои атрофи он ҳам тибқи як барнома кӯч дода шаванд. масъулин мегӯянд чанд соли қабл зимни таҳияи лоиҳаи васеъсозии фурудгоҳ ба сокинон замини назди ҳавлигӣ ҷудо шуд. ба гуфтаи онҳо дар пайи нигаронии ҷавонон барои аз даст додани варзишгоҳ дар ҳукумати ноҳияи Рӯдакӣ масъалаи ихтисоси замин барои майдони варзиширо баррасӣ мекунанд. барномаи мо анҷом ёфт. худо нигаҳдор.